мегузарем ба тафсилоти гузоришҳои барнома. Дар шаҳри Хуҷанд нисбати ҷавонзани 26 сола барои одамкушӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз намуданд. гумонбар шуда бо мақсади пинҳон кардани хиёнат ба шавҳар фарзанди аз дигар мард таваллуд кардаашро бо роҳи маҷбурӣ ба ҳалокат расонидааст. гузориши аввалини барнома ки дар ҳамкорӣ бо мақомоти прокуратураи шаҳри Хуҷанд омода шудааст, ҳодисаро шарҳ медиҳад. маводҳои санҷишӣ нисбати мутриба Розиқова сокини 26 солаи маркази маъмурии вилояти Суғ дар мақомоти прокуратураи шаҳри Хуҷанд гиреҳи ҷинояти ноаёнеро кушод ки бовар накарданист. зеро ном бурда дар куштори фарзанди хурдсоли худ писарчае ки 26 майи соли 2021 таваллуд карда наздик 1 сол тарбия намуда буд, гумонбар аст. гумонбар шуда ба тафтишот иқрор шудааст ки бо мақсади пинҳон кардани хиёнат ба шавҳар фарзанди аз дигар мард таваллуд кардаашро санаи 23 апрел бо роҳи маҷбурӣ ба ҳалокат расонидааст. маълумот дар бораи ҷиноят замоне ба мақомоти таҳқиқу тафтишот дастрас гардид ки кӯдаки солим ба таври ногаҳонӣ ба ҳалокат мерасад ва пайвандони бе ин ҳам ба рафтори келини хонадон шубҳа дошта ба табиӣ будани марги хурдсол бовар намекунанд. зимни коркардҳои оперативӣ ва амалҳои тафтишии мақомоти милитсия ва прокуратура ҳақиқат доштани ин гумонро ошкор намуданд. то ин ки айби бероҳагардии модари ҷавон пинҳон монад, тавассути доштани роҳи нафас хурдсол дар дохили гаҳвора аз панҷаи дасти модари худ ба таври маҷбурӣ аз ҳаёт маҳрум карда шудааст. ин фарзияест ки тафтишоти пешакӣ тасдиқ менамояд. пас аз оне ки шумо ҳолати вафот кардани фарзандатонро дарк намудед, баъд чӣ кор кардед? гирия кардед? баъд киҳо омаданд? چی گفتید باشون؟ محمد استاذ بمرد. гумонбар шуда Розиқова ба хотири айби худро пӯшонидан ҷиноятеро содир намуд ки сарнавишти ӯро доғдор ва куллан тағйир хоҳад дод. айни ҳол аз рӯи ҳодиса бо моддаи 104 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст. таъкид менамоем ки агар ақли солим инсонро роҳнамо бошад, роҳи ҳалли масъала бе анҷом додани ваҳшоният ё содир намудани ҷиноят дар дилхоҳ ҳолат мавҷуд аст.